дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ ва мошинҳои фурӯшӣ ва дусе хабари дигар. дар охири видеоро то охир тамошо кунед. лайк мононро фаромӯш накунед. лайка биҷихен. мо бошад видеои имрӯзаро сар мекунем. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поини видео. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсаби ман ё вайбери ман равон кунед. мо бепул реклама мекунем. бепул. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал ОБУНА шавед ва колоколчика биҷиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат, деҳаи истиқлол. 6 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст. баънияш дар дохили хона аст. документош 100% аст. об ва светаш ҳаст. гирдаш маҳкам аст. дарвозаи калон ҳам дорад. нархаш 130 000 сомон. хонара сӯрохшона фурӯхта мешавад. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, ҳатман дар канал ОБУНА шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал ОБУНА шавед. мо мегузарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Туз. 12 сотиқ заминай, 2 временка дорад. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. нархаш 40 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар райони Нурак. 6 сотиқ заминай, 4 дар хона бо калидорош. об ва светаш ҳаст. хона без ремонт, коробка аст. чихе ки шумо дар сурато дидестен. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. нархаш 110 000 сомон. варианти алишиам ҳастай. агар ки касе харидори аниқ бошад, мега бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Варзоб. 3 сотиқ заминай, 4 дар хона ҳаст. болош мансар. документош 100% аст. хона без ремонт, коробка аст. чихе ки шумо дар сурато дидестен. хона дар лаби дайроча. об ва светаш ҳаст. нархаш 150 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. 5 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. ремонти хона миёна.
дарахтои мевадиҳанданам дорад. хонара фавран фурӯхта мешавад. нархаш 140,000 сомон. агар ки харидори конкрет набоша мега бо савдо карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар, кӯчаи кайҳонавардон, духонага квартира дар 4 мошона қарор дорад. доми 50 шонаа дар пеши нотариус мега айпадес мебарои мактаби рақами 10. хона бо таъмири замонавӣ таъмин аст. фақат медарои зиндагӣ мекунӣ. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. хонара фавран фурӯхта мешавад мега. нархаш бо маслиҳат ай. фақат одамои конкрет занг зана мега бо савдо карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Opel Astra F дар кузови седан. соли бароришаш 93. объём мотор 1.6. сӯзишворияш газ ва бензин. коробка передач механик. привод передний. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. состояниш 100% аст. задагӣ пусидагӣ надорад мега мошина. состояниш 100% аст. нархаш 25,000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, ҳатман дар видео лайк монед ва фикротона дар комментария нависед. ай куҷо хона ёбем, ай куҷо мошин, ай куҷо заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ арзон. ҳатман фикротона шумо дар комментария нависед. мо фикрои шуморо мехонем. ай куҷое ки шумо гуфтед, мо ҳаминҷа видео мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо дар видео лайк монед, видеора поделиться кунед. касе моро дастгирӣ мекунанд, раҳмати худованд ба ихе одамое ки моро дастгирӣ мекунанд. иншоалло мо дуогӯи ҳаму шумоем. моро дастгирӣ кунем бародаро. пешакӣ ҳазор раҳмат. хай дӯстони азиз, ҳама каса саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда.